Ассалому алейкум дӯстони азиз, сози нағзен саломатиё хубай духтарако, як нуқтаи савдора тавсиятон мекунам. Ҳамақа либосакои фасон доран, ҳамаш арзон ай 10 сомон сар мешава. Нигоҳ кунед, инам хе футболкачо. Инам ино ҳамаи размерош ҳаст. Диден, размери майда дора, размери калон дора. 10 сомон. Мана пахтагиякан 10 сомони. Ира светкаш ҳаст, мана ира светкаш ҳаст, баданаи сирхиш ҳастай. Ҳамино 10 сомон. Беҳад хушрӯчаян бо анами мики мавзоям ҳаст. Мана нигоҳ кунед, иёям размер катян, иёшам ҳамхел 10 сомони духтарако. Мана барои маълумоти бештар метавонед хучонда нависен. Ҷа бозори Корвонаи тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза 7 қатор. Марамад рақамашон ҳаст, бо ҳамсӯҳбатшавен ҳамроҳи хучон. Нигоҳ кунед, и футболко 10 сомони. Мана инамуд вай шортикчо ҳастай. Қохушрӯи шортикчошон. бисёре аз занҳо бовар намекунанд ки дар компанияи Faberlic аз хона набаромада маошҳои беҳтарин гирифта мешавад. Занҳои азиз, ман соҳиби 3 фарзанд ҳастам. Худо ба шукр ки аз ин компания зиёда аз 14 000 сомонӣ ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳамин хел баробари кори хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, ман зиёда аз 14 000 сомон маош мегирам ва зиёда аз 100 000 сомонӣ бонус гирифта гастам аз тарафи компания. ба шумо метавонам, занҳои азиз, корро ёд диҳам. Агар ки шумо дар муддати кӯтоҳ аз мо корра омӯхта директор шавед аз тарафи компания 10 000 сомон ё ин ки 20 000 сомон просто метавонед ки бонус гиред ва ба ғайр аз ин ҳар 21 рӯз маошҳои хуби худро ба даст оред. Занҳои азиз, барои ба ин компания ба кор даромадан маълумоти олӣ лозим намешавад. Донистани забони русӣ лозим нест. Кӯча ба кӯча гашта, дар ба дар фурӯхта гаштан дар кор нест. Фақат бо телефони мобилӣ интернет ба пайваст бошад телефонатон, шумо метавонед ки маошҳои беҳтарин ҳар 21 рӯз гиред. Занҳои азиз, бе ягон хавотири ҳамин номери ватсапи ман ба нависетон ҳамаша омӯзишо бепул аст. духтаро номнавис шуданам ҳам бепул аст. Бе ягон хавотире метавонед ки нависетон. Мана нигоҳ кунед, размерошонам худшонам. Ино 15 сомон. Мана 15 сомон пахтагии фасони хушрӯ бинен 15 сомон. Ишбойқа хушрӯи марячкаш 15 сомон. Хулос чандта расветкай намҷа кадо меша ки мегирен 15 сомони качествои нағзи нағз. Ҳамин намуд футбол ва ёшон шортикакошон хушрӯча 15 сомони духтаро. Нархшам нархи хубай. Ана баъд рубашка доран духтаро, нигоҳ кунен, размеро катян рубашко пахтаги тоза. Ина мани кенда нишонитим, диден, анам хеле ай, диден, нархи ино 20 сомон ай. Мана чандта расветка, чандта гилай 20 сомони. Марҳамат, размеро ҳастай. Чи размери дар корайтона нависен ё 20 сомон ана ё рубашко 20 сомон ай духтарако пахтаги тозаян. Инчунин киртачо ҳастай. Киртачоям арзон шидагиай. Нигоҳ кунед, инай киртачо 20 сомон пахтагия ки тозаи хушрӯ. Мана бинен, ино умед то чанд сола бошаи? То 1 сола 2 солара размер буда. Ина бо инаи вайшам ҳастай. Инаи рангшам ҳастай. Пахтагия намуд сабука ки хушрӯай ки диден духтаро 20 сомон то 1 солара размер ҳастай. Ана баъд бо ҳаст иҷада анамхе двойкачо ё чандан 30 сомонай двойкара фасониша бинен духтаро. Мана шортика кишкати 30 сомон. Баъд тамошобинони азиз, ҳозир ма бо дигар моделорам нишонтон метим бинен. Ина ино 30 сомон. Ишам 30 сомон ая? Мана 30 сомон. Шортикчошон катян 30 сомони. Мана 30 сомон. Диден? Чиққа хушрӯчан 30 сомон духтараки. Иноям то ями 1 сола 2 солара размер ҳастай. Ана инчунин духтаро 75 сомона ласиначо двойкачо арзон шидагиай. Мана инам ино ҳозир 40 сомон шидагиян. Мана ласиначошон катям хушрӯай материалашки ҳамира. Мана чандта ранг дора. И рангошам нишонитим. Иноям ами то 1 сола 1 солара размер ҳастай. Нархошон 40 сомон. Духтарако нигоҳ кунен, инаи киртачо иққа фасонакан ино қимат будан. ҳозир боша акция шидагиай. Нархҳои ино 60 сомон шидагиай. ҳамқа хушрӯчан ай пеш марҳамат ина ягон ҷо туҳфа бурданед ё ки барои духтаракотон гирифтанед. Нархи беҳтарин кардагиан инора успед кунен. 60 сомон. Баъд ина ёра бинем паплинак хушрӯчане 40 сомон ай. Паплинака и то чанд солара боша? То 3 солара размер будай 40 сомон. Мана метавонед аз инам гирен. Инчунин иҷада двойкои фасон ҳастай. Падрасткови размерои калон ай ҳама калонош чанд боша размериш? То 44 размер ҳастай духтарако.
нархҳо ино ҳамаш 80 сомонӣ шид. 120 130 сом будан ҳамаш ҳозир 80 сомонӣ шидаган. Мана инош бо юбкаш кати будай диде. Двойка. Хулас ози бошад кадомиша ки мегирен ина бругдорош, ина юбкадорош ҳамаш 80 сомон. Анаи рубашко ҳаст паплинакан ино 40 сомонан. Рубашкаи тоқай духтарако марамат тонен агар биёен ай пеш бухтон бинед. У сиёҳ брукуш катия ана вай двойкай 80 сомон диден дигар расветкашам ҳастай. Хулас як бор дигар такрор мекунем ин нуқтаи савдо дар бозори Корбонай. Тарафи Тилобозор 12 дарвоза 7 қатор. Мана биёин бо айпеш борошона бинен аз ами 10 сомон сар карда дариҷа шумо метавонед ки либос пайдо кунед бо хуштучан. Мана ине хелио ҳаст. Ё чанд сомон? 60 сомон. И брукуш катя. Инаи шортикчо кати 60 сомонӣ ам хушрӯи качестваш тениска. Диден чанд намуд дора ё 60 сомонӣ. Хулас рақамашон ҳаст духтаракои азиз. Барои маълумоти бештар бо хушонда муроҷиат кунед. На платячо ҳаста? Платётон чанд сомон? Ина платё 80 сомонӣ. Анаи поён чи? Ана платячо то чанд сола боша ё размерош? То 6 размер мешидай 80 сомон. Беҳад хушрӯча. Тарои платячара бинен чихе хушрӯча будай материалш органзаяй то 36 размер ҳастай хушрӯча. Дарақат ҳам фасонакай нархш 80 сомон. Ина бинен бо дигар моделош ҳам ҳаст. Бо омаден ай пеш мебинен тамошобино ёки нависен доставка доранд сурат мепартоянд мисол интихоб кунен. Киртача мисол двойка чизе ки мегирен инҷа ҳастай диден. Ина ино чанд сомай қисм? 60 сом. Ана киртачо бо 60 сомонан тахтагияка. Икати бо брукошоная. И размерашон то чанда? 44. То 44 размер будай. Хулас биёен бо ай пеш хитон тамошо кунен. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр саломат бошед. И киртачора бинен духтаро фасон то 36 размер ҳастай 80 сомон акция рафтистай 80 сомонӣ. Материалошон баяй органзая, материалошон органза. Оз дигар моделора нишон метим нигоҳ кунед. Ина қисми боло, ана қисман бинен ҳамаш киртачои фасон размерои калони хушрӯ. 80 сомон на кадомиша мегирен 80 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 7 қаторай. Рақамошон ҳаст. Доставка хоҳен нависен доставкатон мекунам. Киртачора бинен тамошобино инаи модело нархошон 90 сомон буд. Ҳозир 60 сомон шидагай. Ҷада дута фасонай ҳар душам ами 60 сомонӣ кардаган успед кунен. Беҳад хушрӯчан. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 7 қатор. Баъд ҳаста инаи моделош ино ҳам размерашон калонай ҳам нигоҳ кунен балирошка дора сумка дора. Ино 100 сомон кардаган ин моделшам. И дигар расветка дора бо расветкош ҳаст. Марамат рақамошон ҳаст. Нависен бо маълумоти бештар аз чон метавонен пайдо кунен. Тамошобино акция рафтестай нигоҳ кунен. Ласина дораду футболкачам хушрӯчаан ино двойка. Нархҳои ино қиматтар буд. Ҳозир акция рафтестай 40 сомон шидаган. 70 сом буда? 70 буд. Ҳозир 40 сомон шидагай дар бозори Корвон. Тарафи Тилобозор 12 дарвоза 7 қатор. Рақамошон ҳаст. Доставка хоҳен нависен доставка мекунанд. Материалшон фасонча духтаро ина биён бо ай пеш бинен. Акция калон рафтестай духтаро инаи двойкоҳо 30 сомон шидаган биненам хушрӯчаан ки материалошонам то 29 марҳамат ина кофтичка дорану анам хел билмудача доран. Нархошон 30 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 қатор 12 дарвоза. Марамат рақамошон ҳаст. Доставка дар кор боша нависен доставкатон мекунанд. Бинен чихе расветкоошам хушрӯвай моделошам фасонакан. Мана туҳфа бурдандам беҳтарин туҳфа мешава барои кӯдако. Таро як нуқтаи савдора тавсия метавонам нигоҳ кунед. Киртачои фасонак 20 сомон ҳам хушрӯвай ки материалаш пахтагияки тоза. Мана дута ранг дорадан дута гулчаи хушрӯ дора 20 сомонӣ. Баъд анаи рубашкора нигоҳ кунед. Иёям пахтагиян чандта гул доран размеро ҳастаян. Мана 20 сомон. Ина манекенда бинен чихе меиста. Мана 20 сомон.
бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 7 қатора иҷада. Инаям 20 сомон айдиден рубашкачои ҳам остиндор ҳастай, ҳам бе остинакаш, ҳамаш 20 сомони. Иҷада нигоҳ кунед духтаро, инаи размерои калона двойкора 80 сомон кардагиян. Мана двойкои калонай то ҳамин синфои 3-4 мешава. Ина юбкадорош ҳастай, брукдорош ҳастай 80 сомон. Марҳамат, беҳтарин интихоб. Ина инош бошад бо юбка дорана, двойкаи юбкадор 80 сомон. Падраскои мепрсиден, ина духтаракои калонтаракда марҳамат биёен 80 сомон. Ана баъд рубашкои тоқаш ҳастай, ина рубашкои нархошон 40 сомона. Паплинакан, ина рубашкои фасонак 40 сомони. Хулас иҷада интихоб хеле зиёдай, беҳад интихоби хушрӯй омада мустақилона. Бо метавонед худтон аз пеш тамошо карда интихоб кунед. Ина ино чанд сомай гучиё? 30 сомон. Ишам бинен қафасонай. Двойкая духтаро 30 сомон. Бо и расветкоҳошам ҳастай. Мана расветка доштай 30 сомон. Двойкаи фасон. Мушобинони азиз, футболко аксия шудай 10 сомон. Ина марҳамат пахтаги тозаян 10 сомонӣ. Дар бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 7 қатор. Размерош ҳамаш ҳастай. Ина кадомиша мегирен 10 сомон. Ана баъд инаи моделоям 10 сомон. Иҷада бо ҳастай двойка кати шортикошон чандта расветка дора. Материалшам хушучай ина мудабиненда духтаро. Ина шортикошон кати ино 30 сомонанд. Мана марҳамат биёен бо айпеш худтон бинен. Бовардору мақултон мешава. Марҳамат. Маълумоти бештара метавонед аз худшон пайдо кунед. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран духтаро. Нависен бо ҳамроҳтонам суҳбат мешаванд. Ёям 10 сомони ая. Мана 10 сомон. Баъд бо иҷада ҳастай инаи модело. Ино двойкаян 40 сомон. Ина бо 40 сомон. Хулас интихоб хеле зиёданд. Ино 40 сомон. Ана хеле киртачо ҳастай. Паплинак ё чанд сомай? 40 сомонай паплинакан кирта рубашкача. И то чанд солара боша размер? То 3-4 солара размер будай. Хулас нависем бо кати хичонам суҳбат шавем.